Toyota Corolla Verso, солаш 2006. Мошин вагони мебошад. Мани намуди берунаи мошин. Хеле ки дида истодед. Мани намуд аз қафои мошин. Аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Бисёр мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. Ин чор электропакет, центр замок, ин коробкаш механик, яъне CD плеер дорад, борт компютер, мультирул. Бисёр аҷоиб. Ин калита стоп старт. Ҳай, пробегаш ҳоли маълум не, боз мефаҳмем. Яъне ҳолати салони мошин. Ин ҳолати салони қафои мошин, чӣ хеле ки дида истодед, бисёр ҳолатош хуб. Пробегаш 130 000 километр, мотор 1,8, сӯзишвори бензин. Расходаш чандта бошад? Занҷирин буд. Расходаш чандта? 6,79. Расходаш 6,79 та сахта мегардад. Яъне чӣ хеле ки дида истодед, ҳолати мотори мошин бисёр ба дараҷаи аъло. Мана ин чашкҳои пешаш. Нархи мошин 75 000 сомон, бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 707 23 35. Chevrolet Cruze, солаш 2009, мошин вагони мебошад. Яъне намуди берунаи мошин, чӣ хеле ки дида истодед. Яъне намуд аз қафои мошин. Аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон чор электропакет, коробкаш автомат, CD плеер, монитор, борт компютер, яъне сенсор замок ҳам дорад. Ози пробегашам мефаҳмем. Пробегаш 148 000 километр. Яъне ҳолати салони мошин. Ин ҳолати салони кафои мошин. Сиденияш кожаный мебошад. Чӣ хеле ки дидесед, ҳолати салони кафои мошин. Мотор 1,6, Ecotec, сӯзишвори бензин. Расходаш ҳашта сахта мегардад. Ин чӣ хеле ки дида истодед, ҳолати мотори мошин, ин чашкҳои пеш. Ҳолати мотори мошинам бисёр дар ҳолати хуб. Нархи мошин 58 000 сомон, бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 970 40 30. Opel Astra G, солаш 99. Манин намуди берунаи мошин, чӣ хеле ки дида истодед. Манин намуд аз қафои мошин. Дохили салон кондиционерашам ҳай меко. Ин чор электропакет, коробкаш автомат, CD плеер дорад, кондиционераш кор мекунад. Пробегаш 205 000 километр. Ин ҳолати салони мошин. Ин ҳолати салони кафои мошин, чӣ хеле ки дида истодед. Мотор 1,8, Ecotec, сӯзишворӣ газ бензин. Газаш евро 4. Расход чандта? Расходаш 10-та газки сахта мегардад. Ин чӣ хеле ки дида истодед, ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 40 000 сомон, бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 647 21 55. 21 55. BMW, солаш 2007. Бензин. Вагон мехо? Мошин вагонӣ мебошад. Ман ин намуди берунаи мошин, хеле ки дида истодед. Ман ин намуд аз қафои мошин, мана намуд аз қафои мошин. Ҳозир дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон чор электропакет, коробкаш автомат, борт компьютер, сенти замок, мультируль, калиташ ини стоп-старт. Пробегаш 133 000 километр. Ин ҳолати салони мошин. Сиденьёш лифт буда, мана лифт, сиденьё лифт. Ин ҳолати салони қафои мошин. Сиденьёш кожаный, кожа сиёҳ. Ин люкам дорад, мана хеле ки дида истодед, бисёр ҳолаташ хуб. Мотор ду, сӯзишворӣ бензин, расходаш 10 та сахта мегардад. Яъне чӣ хеле ки дида истодед, ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 90 000 сомон, бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 904 00 45. Опел Комбо, солаш 2006, мошин вагонӣ мебошад. Ин намуди берунаи мошин. Ин намуд аз қафои мошин. Аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ду электропакет, коробкаш механик, яъне CD плеер дорад, кондиционерош кор мекунад. Пробегаш 96 ҳазор километр, пробегош оригинал. Мана ин ҳолати салони мошин, ин ҳолати салони қафои мошин, хеле ки дида истодаед. Мотор 1.6 Ecotec, сӯзишворӣ газ, бензин, газаш заводской бунад. Расход чанте? Расход бензин киди расходаш ҳашта бунад, ҳаштава сахта мегардад. Ин чӣ хеле ки дида истодед, ҳолати мотори мошин. Ин чашкаҳои пеш, мана. Нархи мошин 55 000 сомон, бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 773 53 85, 92 3 то 6 87 77. Опел Астра G, солаш 2000 ма, солаш 2000. Ин комплектатсияш элеганс бунад. Ин намуди берунаи мошин. Музикаи пахш кунед, музикаша кушед, музика, музикаи кушед, музика. Яъне намуд аз қафои мошин. Яъне задний камераҳошам будааст. Яъне аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ду электропакет, коробкаш автомат, яъне CD плеер дорад. Пробегаш 145 ҳазор километр. Ин ҳолати салони мошин. Кондиционераш кор мекунад, кондиционер кор мекунад. Ин ҳолати салони қафои мошин. Мани мониторам дошта. Мотор 1.6 Ecotec, сӯзишворӣ газ, бензин, газаш евро 4. Расход чӣ қадар? Расход кам. Чанд? Даҳта мехӯрад. Расходаш 10 та сахта мегардад. Ин чӣ хеле ки дида истоди, ҳолати мотори мошин. Ин чашкаҳои пеш. Нархи мошин 40 000 сомон, бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 786 20 32. Мерседес Бенз сечка, солаш 95, комплектатсияш элеганс. Мани намуди берунаи мошин. Мани намуд аз қафои мошин. Ҳозир дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон чор электропакет, коробкаш механик, CD плеер дорад, центр замок, кондиционерош кор мекунад. Пробегаш 345 ҳазор километр. Яъне ҳолати салони мошин бисёр дар ҳолати хуб. Яъне ҳолати салони қафои мошин. Мотор 1,8, сӯзишвори газ бензин, газаш Евро 4. Расходаш 10 та газ киди 80-85 мегардад. Ин чӣ хеле ки дида истоди, ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 40 000 сомон, бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 993 50 00.